ассалому алайкум ватани азиз. Гуфтан будам ки ҳеҷ гоҳ дар бораи кӯдаке ки мисол падару модар эркаш мекунанд ку бояд мо кордор нашавем. ира ман як худам мегӯям, ҳамин ҳамсояҳо мегуфтин як қади хештаводам ки падари мада ки духтартон эркак ҳестин, падарам мегуфта ки духтари мада кордор нашин, нарасин духтари мара фарзанди ман аст. Модарам мегуфт ки бисёр одамҳо ҳастанд худмон ки одама вай мекунанд, мерасанд асабаш мерасанд, бо диагноз мевонанд худшон, баъде ки мурд чӣ мегӯянд, тоқат мекард ки ин намемурда, та ине ки мо иро бурдем ба ҳамин чо расондем ша, бо хушонро мусича бегуноҳ мегиранд. Баъд вақте ки ман таҳсил кардам омадам, да пири падару модарам омадам хабаргирӣ, гуфтам мо хато кардем, мо гапи нодуруст гап задем, духтари шумо аҷоиб духтар шуда, да бартон шуда. Падарам гуфт ки гуфта будам шуморо кордор наша духтари мара. Ина натиҷаша дидем, гуфт ма шумо гуфтам фарзанди мара кордор наша. Фарзанда бовар дорум, фарзанди ман ҳеҷ гоҳ моро намепартояд. Мо бояд фарзанда фақат бигем ки бовар дорем. Да мо ҳамин гап нест, да бисёриё бояд бигем ки мо да бовар дорем фарзанду ҷон, духтарҷон, бачаҷон, та ҳамин кора кӯ, та ҳамин кора кӯ, корто айдаш мебароӣ. На ин ки бигем ки ту наметавонӣ, ту натонистӣ накунӣ, ай кор айдаш мебароӣ. Ин мешиканад фарзанда. Як сухани хуб фарзанда медонед чӣ қадар чӣ мекунад? Болида мекунад. Барое ки ҳамин фарзандо аз падару модар мисол мегиранд, ки падару модар чӣ қадар мисол ки меҳнатӣ буданд, меҳнати ҳалоқатӣ мисол калон карданд, тарбия хуб додан, сухани хуб. Бо ҳамонро мисол фарзанд ба фарзанди худаш мисол чӣ мекунад? Мерасонад. Насл ба насл меравад. Вале оилае ки зада калон кардаен кӯдаку зада калон мекунанд, насл ба насл меравад. Оилае ки фарзанда ба меҳру муҳаббат калон мекунанд, пушт ба пушт меравад ба меҳру муҳаббат. Ҳам падару модари мара ба меҳру муҳаббат калон кардаги буданд, моро ба меҳру муҳаббат калон кард. Мо ҳам бародаром, апа, хоҳарам, мо фарзандонро ба меҳру муҳаббат калон мекунем. Эҳтиромошон дидистем, алҳамдулилла. Бале меги мегӯянд ку он чӣ кишти, онро бардоштӣ. Кӯдака ки зади ба чӣ мешавад? Кӯдак тарсончак мешавад, кӯдак чӣ мегӯянд, хеле мешавад, сирпаноҳкун мешавад. Ман падару модар будам, ҳама гапа мегуфтам. Ҳамаи гапе ки дар мактаб, дар донишгоҳ чизе мешуд, мегуфтам, маслиҳат мепурсидам падару модарам. Ягон чизе ман аз падару модарам пинҳон намедоштам, барое ки падару модари ман бояд медонистанд ки ман дар куҷо гаштаистам, чиқор кардаистам. Якта ба якта мегуфтам. Марам ки мезадану ҷанг мекарданд, шояд ки манам ки метарсидам, гуфта наметавонистам. Ҳаст. Бале, ман дар ҳаёт бисёр дагим будам ки пинҳон кардагиам гапошонро, баъде ки кор мегзарад, падару модар бохабар мешаванд. Барои ҳамин меҳру муҳаббат ба ҳамдигар фаҳмӣ бояд бошад байни падару модар ва фарзанд.